салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист DJ. Барномаи нав ҷавоб ба саволотон Далерҷон нависай. Бародар, як эълон ки ман ҳуҷҷатома гум кардам. Номерои имои ма 968 658 4058. Раҳмат ба ҳама. Саидҷон нависай. Салом бародар, як савол ҷавоб. Тема шиносномаи тоҷикӣ супоридам. 1 моҳ мешавад кормандои миззи шиносномадиҳӣ мегӯянд шиноснома тайёр не. Мо ба куҷо муроҷиат кунем? Ба фикри ман муҳлаташ 15 рӯзай. Пешакӣ раҳмат. ира ба ҳамун паспорт нисол муроҷиат мекунӣ. Нуралиев нависай. Салом Сорбон, дар ҳолати пурсиши мақомотҳо чӣ дар дохили бино ва чӣ дар берун шаҳрванд метавонад ба навор бигирад? Илтимос ҷавоби интизорем. Дар дохили мақомот шаҳрванд ба камера ёки ба телефон ба дигар чизҳо даромадан маънае. Агар мақсад ҳамун ягон мақомот рафта бошӣ, ҳамун пеши дарашда дежурниш телефонта мегира ё ягон чизи зиёдатӣ дошта бошӣ, ҳамунро мегира, даромадан намемонанд. Ба ҳамин хотир дар дохили мақомот маънае ва дар раҳ рӯ агар ба назар дошта бошӣ, ягон гап надорад. Бону нависай. Салом ҳамватанон, ба шумо саломати Юрист DJ. Ба шумо як савол. Шумо дар ҳақиқат юристен ва юристи кадом ноҳия? Албатта ман юрист хондаги буд кардагем дар шаҳри Душанбе. Ламаноси нависай. Ман як чира нафаҳмидам. Ҳамин бародар хела кори хуб мекунад, ёрдами хича мерасонад, вақти хича сарф мекунад. Барои мову шумо бо кадом бесавод дизлайк монда, ҷои лайк да. Музаффар нависай. Иншааллоҳ ҳамаи чиза вақту соат дорад. Калазардора шум дидам навистай. Абдулло нависай. Агар занака дар имо биқапӣ ки бо марди бегона сурати лич голи рӯй кунад, дар ин ҳолат мард метавонад кӯдакора гирава зана сар бита. Агар мард даказат кунад, ҳамин кора илтимос ҷавобша рӯӣ кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошем. қонун маън мекунад модара ай ҳуқуқи модариш дар ҳолате ки вай ба раҳи фоҳишагӣ меравад, яъне ки танфурӯшӣ мекунад. мисол фарзанд дорад, ба раҳи фоҳишагӣ меравад, танфурӯшӣ мекунад. Дар ҳамин ҳолат қонун вай ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум карда метавонад. Рамил навистай. Салом бародар, ҳамия шумо як чиза пурсиданиям ҷавоб диҳед. Ман як чиза нафаҳмидам. Мехоҳам барои чӣ вақте ки любой шаҳрванди Тоҷикистон загранпаспорт мегирад, ҳам дар банк месупорад ва ҳам барои сурати паспорт 40 сомон месупорад. Ҳамин як камтарак маълумоте. Дар банк барои ҳамун пули давлатиша супоридан пардохт мекунӣ ва барои сурати ҳамун 3/4 мегирӣ, сурати чихелӣ мегирӣ барои загран бо отдельна сум месупорӣ. Якум мақсад уҷа дар ҳамун 4 та сурат бигиранд, мумкин 15 сум 20 сум шавад, хай нархи муайяни ва ё 40 сомон медиҳад. ирам нархи давлатие. Мақсад ҳам дар банк пул месупорӣ, ҳам барои сурат гирифтан. Некрӯз нависад. Якай Сорбон, мара вазъияти зиндагим вазнин не. Ман метавонам ягон ҷо муроҷиат кунам барое ки мара хизмат набаранд? Интизорум ҷавобда. Агар як мисол писар бошӣ, тира ҳуҷҷати як писарӣ метиҳанд ва агар 2 писар бошед, мисол зиндагитон шароитиш вазнин боша, яктат метавонӣ хита сардори оила ба қайд бигирӣ ва ба хизмати ҳарбӣ набаранд. Ака бози ихе ба назар бигирӣ, ба ҳамин вазъияти пасти зиндагӣ ба чашми ҳама мераса. Бигем 70-80% аҳолии Тоҷикистон қариб ки вазъияти зиндагиш, сатҳи зиндагиш дар нодорӣ қарор дорад. Лекин ин намешавад ки мисоли қадар одам хизмат накарда бигардад. Саидакбар нависад. Салом алейкум ака, дар бораи бачабозӣ мекунанд Тоҷикистон дар ягон қонун ҳаст? Пешакӣ раҳмат. бо касига нависад. номерои имота бинавис. Ма вайбер ма рақамома мегум 501 33 86 33 ва дар бораи ки барои бачабозӣ ягон қонун ҳаст ё ки нест, дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 139 омадагиаст дар бораи ҷимои зан ба зан ё ки бачабозӣ, яъне ки лесбиянство ё ки дар бораи гео. ана дар рӯйхати давлат бигем шахсҳое ҳастанд ки хичона ба қайд гирифтагианд.
рӯйхат чон бигӯем ва ёра дар давлат ҳастай ба қайд гирифтагиан, мисол агар бигирем як 100 кас ё 200 кас ё 1000 кас, ҳамин шахсое ки худшонро ба қайд гирифтагиан, қонунам ёра ба ҷавобгарӣ намекашад ва ана шахсое ки худшонро ба қайд гирифтагӣ нестанд, дар тӯли рафти ҳаётшон ба ҳамин роҳ мераванд ва бачабозӣ мекунанд, ё срок доранд агар қонун ба ҷавобгарӣ бикашонад, яъне ки озодӣ маҳрумшон мекунад. хай бародаро, худтон медонед ки як бадбахтияй ҳамин кор худаш. Худованд нест нобуд кунад хеле одамро. як каси дига навистай: салом акай Сормон, аблава чандуми сентябр сар мешавад? Пешакӣ раҳмат. Аблавай октябр сар мешавад, аблавай тирамоҳӣ. видео навистай: салом ака, ман медонам видеоитро ҳамавақт тамошо мекунам, фақат дар бораи ҷудо шудани оила, и тоҷико занашонро ранги наскӣ ҳошон алиш мекунанд чӣ? хай ҳозир оилавайроншавӣ дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон беҳад бисёр шуда, беҳад ба чашм бисёр мерасад. Раҷабалӣ нависай: салом алейкум акай Сорбон, 500 нишондиҳанда чанд сум мешавад? 500 нишондиҳанда, хай на ҳисоб ки як нишондиҳанда баробар ба 50 сомон аст. бо иҷа ҳастае ки 500 нишондиҳанда ай 50 сомон зиёд ҳисоб кардарам мешавад як нишондиҳандаша, барое ки ай ҳама пасташ ҳамин як нишондиҳанда ба 50 сомон баробар аст ва шахсое ки бо мисол даромади зиёд доранд, музди зиёд ба даст меоранд ва ёра ҳеҷ вақт як нишондиҳандаро 50 сомон ҳисобшон намекунанд. бо як кас дига нависад ки акай Сорбон, дар саволои вайбера дар ютуб ответ нате, илтимос. Гап нест, қабулай гапат. Смарт нависад: салом брат Сорбон, замина ҳамчун тӯҳфа кардагиам, неким документ надорам, ман бояд ягон чи андозам ба документ мекунам, ҳамира мефаҳмонӣ брат. вақте ки та заминам хариди ё ки тӯҳфат ки кардан ё ки дигар чиз, ҳатман бояд ба вай ҳуҷҷат кунӣ. вай хона андохтагирам набошад ки бояд ҳуҷҷатш кунӣ. фирӯз нависад: салом ака, як савол дорам, аблавай чанд сола мешавад? Чанд солаҳоро мебаранд сентябрда? Аблавай ҳамин 18 сола то 27 сола. иван нависад: дар бораи амнистия гап зан. Дар бораи амнистия хай ягон маълумот пайдо мекунем, мехонем, баъдан барнома мекунем. данг нависад: салом Сормон, мо дар оила 4 бачаем, акай калоним 3 бор занг гирифт, ҷидо шид, зани сеюмаш беғайри алимент ягон чиз талаб карда метавонад, хона ё замин? акам хона ё замин надорад, занаш чӣ ҳуқуқ дорад? хона ё ки замин надошта бошад, занаш барои алимент танҳо метавонад даъво бикунад барои фарзандош. ахмед нависад: акай Сорбон, салом алейкум, зинда бошӣ, кори хубай иншоаллоҳ, салом ба шумо, Исфара Сити. ва алейкум салом. таҷик навистай: салом алейкум ака, номерои вайберта бинавис 501 33 86 33. бойбача дар бораи юристу прокурор навистай: бародар, ман ҳамин саволта уже сеюм бора ҷавоб додисам ва боз иҷа саволое ҳастанд ки камтар саволотон дарозтаре, бахшиш ки ёра хонда наметавонам, барое ки вақт бисёртар меравад. саволое ки бисёр дарозтаре, мақсад дар бораш бисёр гап задан дар коре, ҳамвора дар вайбер рӯӣ бикунед хубтар, барое ки дар видео вақтмон тангӣ мекунад. ба ҳамин хотир саволое ки кӯтоҳанд ва саволое ки ҷавоб додагишон нестем, ҳамвора танҳо ҷавоб метавонем. дар паноҳи худо бошем бародаро. дар канали ма юристи ҷай подписатсия кунед ва боз ягон савол бошад дар поини ҳамин видео метавонед саволтонро пешкаш кунед.